таваллудхонаи рақами яки шаҳри душанбе яке аз муассисаҳои камшумори кишвар аст, ки нерӯи барқи он қисман аз ҳисоби панелҳои офтобӣ таъмин мегардад. 52 адад панели офтобӣ дар ин муассиса соли 2012 дар доираи лоиҳаи махсуси ҳукумати Япония насб карда шуд. Инак соли сеюм аст, ки таваллудхона дар рӯзҳои офтобии сол аз ҳисоби нерӯи офтоб барқ мегирад. қувваи барқ дар як рӯз аз 150 то 260 киловатт ба мо ёрдам расонд. албатта ин ба мо хеле муҳим аст ва зарур аст. барои самаранок истифода бурдани қувваи барқ ва барои иқтисодиёти ҳамин корхонаи мо ин як беҳтарин як дастгирӣ аст. агарчи тоҷикистон дар як сол ба ҳисоби миёна аз 280 то 330 рӯзи офтобӣ дорад, истифода аз нерӯи барқи офтобӣ дар кишвар то кунун чандон назаррас нест. Ин дар ҳолест, ки ба таъкиди мутахассисон истифодаи энергияи офтобии мавҷуда дар кишвари мо метавонад 10-20% талаботи аҳолиро бо нерӯи барқ таъмин намояд. мувофиқи ҳисоботҳо, захираи энергияи офтобии тоҷикистон дар як сол ҳудуди 25 миллиард киловаттсоатро ташкил медиҳад. аммо ин захираи бузург ба ҷуз аз гарм кардани об дар баъзе ҳолатҳо амалан истифода намегардад. мутахассисон бар ин боваранд, ки аз сарчашмаҳои барқароршавандаи энергия, офтоб ва бод дар кишвари мо арзонтарин нерӯи барқро ба даст овардан мумкин аст. ҳамзамон истифодаи сарчашмаҳои барқароршавандаи энергия дар шароити имрӯзаи Тоҷикистон имкон медиҳад, ки мушкилии камбуди барқ дар давраи тирамоҳу зимистон бартараф карда шавад. зеро бо истифода аз як панели офтобӣ мумкин аст, ки як оила тӯли шабонарӯз бо барқ таъмин карда шавад. имрӯзҳо дар аксар кишварҳои ҷаҳон ба истифодаи сарчашмаҳои барқароршавандаи энергия, барқи офтобӣ ва бодӣ афзалият медиҳанд. зеро гузариш ба иқтисоди сабз кулли кишварҳоро водор мекунад, ки тозагии иқлими сайёраро ҳифз карда, аз ин ҳисоб партофти газҳои гулхонаиро ба фазо камтар намоянд. аз худ намудани сарчашмаҳои алтернативии энергия на ба иқлим таъсир мерасонаду на хароҷоти зиёдро талаб мекунад. барои Тоҷикистон бошад, дар самти татбиқи босамари истифодаи нерӯи офтобу бод омӯзиши таҷрибаи кишварҳои рушдкарда зарур дониста мешавад. иёлоти муттаҳидаи амрико дар баробари Дания ва Австралия яке аз кишварҳои пешрафта дар самти истифодаи энергияи алтернативӣ ба шумор меравад. дар як сол дар амрико аз 13 то 15% таъминоти аҳолӣ бо барқ бо истифода аз сарчашмаҳои барқароршавандаи энергия, офтобу бод сурат мегирад. ин ҷо шаҳри Сан-Диегои штати Калифорния аст. қариб аз нисф зиёди корхонаву муассисаҳо ва манзилҳои зисти сокинони шаҳр тавассути панелҳои офтобӣ бо нерӯи барқ таъмин карда мешаванд ва сокинон пеш аз ҳама истифодаи барқи офтобиро арзон ва аз ҷиҳати экологӣ тоза арзёбӣ мекунанд. сокинони шаҳри Сан-Диего ва дигар шаҳрҳои штати Калифорния бо он манфиатдор ҳастанд, ки истеҳсоли осони барқро аз офтоб ва энергияи замин бо насби панелҳои офтобӣ роҳандозӣ намуда, ҳам оилаи худро ба пуррагӣ бо нерӯи барқи арзон ва аз ҷиҳати экологии тоза таъмин намоянду ҳам барқи зиёдатӣ истеҳсолшударо ба давлат фурӯшанд. бо ин амалашон шаҳрвандони амрико ҳам ба давлат кӯмак мерасонанду ҳам мушкилии энергетикияшонро худашон ҳаллу фасл мекунанд. ташкилоти ҷамъиятии мо ба онҳое ки хонаҳои худро тавассути панелҳои офтобӣ бо нерӯи барқ таъмин кардан мехоҳанд кӯмак мерасонад. аллакай қариб 1000 нафар бо мо ҳамкорӣ мекунанд ва дар маҷмӯъ дар манзили зисти 10 000 нафар чунин панелҳо насб гардидааст. истифодаи панелҳои офтобӣ аз он ҷиҳат мувофиқ аст, ки онҳо ягон партов надоранд ва ба муҳит осеб намерасонанд. ҳамзамон барои манзилҳое ки дар минтақаҳои дурдаст воқеъ ҳастанд, ин беҳтарин воситаи таъминот бо нерӯи барқ мебошад. They provide energy without any moving parts, so they're very reliable. калифорния яке аз штатҳои пешрафтаи амрико дар самти истифодаи энергияи алтернативӣ ба ҳисоб меравад. ин ҷо як мавзеи шаҳрчаи Ланкастер дар наздикии шаҳри Лос-Анҷелес аст. бо дар назардошти он, ки суръати вазиши бод хеле баланд аст, 3 соли ҷониб дар ин ҷо 126 турбинаи бодӣ насб карда шудааст, ки дар як шабонарӯз 189 мегаватт қувваи барқ истеҳсол карда, аҳолии Ланкастер ва дигар ноҳияҳои наздики Лос-Анҷелесро бо барқ таъмин мекунанд.
бо мақсади бо нерӯи барқи алтернативӣ таъмин кардани сокинони бузургшаҳри лос-анҷелес 3 сол қабл дар ин минтақа 126 турбинаҳои бодӣ насб карда шуд ки онҳо қудрати истеҳсоли 189 мегаватт нерӯи барқро дар як рӯз доранд. дар асоси нақшаи ҳукумати штати калифорния иёлоти муттаҳидаи амрико соли оянда дар шаҳри сан-диего чунин турбинаҳои бодӣ насб карда хоҳанд шуд ки онҳо қудрати истеҳсоли 200 мегаватт нерӯи барқро дар як рӯз доранд. то соли 2017 дар дораи нақшаи ҳукуматдорони штати калифорния оид ба гузариш ба энергияи сабз дар шаҳри сан-диего 80 адад чунин турбинаи бодӣ насб карда шуда дар ин қаламрав дар баробари барқи офтобӣ барқи бодӣ низ тавлид карда хоҳад шуд. то соли 2030 бошад бояд тамоми қаламрави калифорния ба истифодаи энергияи сабз гузарад. зебошаҳри лос-анҷелес дар соҳилҳои калифорния шаҳре ки 3.5 миллион аҳолӣ дорад. ободиву пешрафт ва фаъолгардонии марказҳои хизматрасонии он кори саҳлу сода нест. таъминоти дуюмин шаҳри бузург ва серҷамъиятарини амрико бо нерӯи барқ ҳукумат ва аҳолиро водор сохтааст ки аз сарчашмаҳои барқароршавандаи энергия истифода бурда зиндагии рӯзмарраи худро пеш баранд ва пешрафту шукуфоии диёрашонро таъмин намоянд. истифодаи пурсамар аз сарчашмаҳои алтернативии энергия дар амрико моро водор мекунад ки ба ҳалли мушкилоти энергетикии кишвари худ таваҷҷӯҳ зоҳир намуда дар ин самт таҷрибаи муфиди амрикоиҳоро ба кор барем. зеро дар баробари соҳиби захираҳои зиёди обӣ будани худ тоҷикистон офтобист ва имкони истифодаи пурсамари энергияи офтобӣ ва бодӣ дар кишвари мо низ мавҷуд аст. дар баробари истифодаи нерӯгоҳҳои барқи обии хурд ба роҳ мондани истеҳсоли нерӯи оҳёшаванда тавассути панелҳои офтобӣ ё турбинаҳои бодӣ имконият медиҳад ки аҳолии деҳоти ҷумҳурӣ дар тамоми фаслҳои сол бо қувваи барқ таъмин карда шаванд.